Боракалло, ман бовар дорам, ки бисёриҳо аллакай рақсидан да, ҳамун мисли ман, ки худам танҳо будам, мастура ки нест, танҳоё рақсидан бо дигар хел будааст. Баъзе дурбино аст аз ҳар ҷо, аз ҳар утоқҳои корӣ дигар мебинанду, вале боз эҳсос мекунем, ки нест ҳамун чашми тараф. Ва шурӯъ мешавад бахши синамо, театр. Будан ё набудан, рӯи саҳнаи театр ё дар пардаи синамо, таҳлилу хабарҳои ҷадид аз синамову театрҳои ватанӣ ва дунё дар «Антракт». Хуб, тибқи тартибе, ки мо чанд вақти охир гуфтем, дар ин бахш мо ба он нуқтаҳое занг мезанем, ки унҷо майдонҳои гарми филмбардорӣ аст ё кадом ҷашнвора аст ё фазои театрӣ аст, ва аз наздик бо онҳо дар тамос мешавем, бо онҳо дар суҳбат мешавем ва худи онҳо бигӯянд, ки чӣ воқеа, чӣ ҳодиса, чӣ хабари таърихӣ рафта истодааст ин шабу рӯз дар театри онҳо. Ва мо ҳоли тамос мегирем ба як гӯшаи Тоҷикистон, ки унҷо яке аз театрҳои хеле фаъол аст, дар як шаҳри музофотӣ ҳам бошанд. Дуруд ба шумо! Дуруд. Фарух, ҳунарманди театри Конибодом? Бале. Саломат бошед. Далери Муалли ҳастам, аз эфири мустақими Радио Ватан ба шумо дар тамос мешавам. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Бори дигар салом мегӯям. Вақте ки эфир гуфтем, саломи дубора мешавад. Саломат бошед, Фарух. Чанд сол боз дар театри Конибодом ба ҳайси ҳунарманд ба кор омадед, кор мекунед? 3 сол. 3 сол шуд. Қаблан шумо дар куҷо, пайи чӣ корро будед? Дар ин 3 сол? Бале, пеш аз 3 сол, то 3 сол. Пеш аз 3 сол, то 3 сола ман мигрант будам дар Россия. Муҳоҷир будед, а? Муҳоҷир. Дигар хоҳиши муҳоҷират надоред, на? Вақте ки театр омадед, тамоман ҳама? Ман ки ҳамин дар театр калон шудагӣ, баъд аз синфи 11 ҳамин театр студия ташкил шуда буд дар театрамо. Ман инҷо омада, аз кастинг гузашта, 2 сол, 3 сол ҳаминҷа кор кардагӣ дар театр. Ҳоле мехостам фаҳмам, ки, бахшиш, мехостам фаҳмам, ки ин шабу рӯз чӣ воқеа, чӣ намоишҳо ҳаст дар театр, чӣ тасмимҳо доред, барномаҳои коритон чӣ гуна аст? Барномаи кори мо мана ҳозир 1 июн, рӯзи муҳофизати кӯдакон, ба тайёрӣ дида истодем. Хоб, чӣ намоиш аст? Намоиши «Роҳзан» мемонем барои кӯдакон. Вау, кӯдакон наметарсанд аз роҳзани шумо? Номаш хеле ганда, «Роҳзан». Не, роҳзан, роҳзани ба одоб. А, роҳзанҳо бо ба одобам мешаванд? Хоб, ин термини нав бовар кунед. Беодоба аз роҳ зада, ба роҳи хуб медароранд. Ин хел роҳзанҳо ҳам буданд? Ин хел роҳзан. Қаҳрамони шумо ҳамин гуна аст? Қаҳрамони ман ҳамин гуна роҳзани баодоб вай. Баъд аз 3 июн то 9 июн ҳафтаи театри Конибодом дар Хуҷанд мешавад. Вау, чӣ хушхабаре! Хоб. Намоишномаи «Қори Ишкамба», ки дар Парастуи 2019 ҷои аввал гирифт, дар Хуҷанд мешавад ҳар соати бегоҳ. Соати чанд ҳар бегоҳ? 17, 17:00. Дар куҷо? Дар театри Камоли Хуҷандӣ, дар малый зал. Аҳа, дар ошинаи сеюмашон ҳамин гуна як толор доранд оно, хато накунам. Толори майда доранд, дар ҳамонҷо. Саломат шуд. Ҳозир ин даъватномаву иштироки театр дар ҷашнвораҳои хориҷ дар назар ҳаст? Имсол ягон даъватнома доред ё не? Ҳа, ҳозир моро ба вай даъват кардам, чӣ буд, ба Россия даъват кардам, ҳамин «Қори Ишкамба». Русӣ Фарҳод кати тарҷума кардем ба забони русӣ. Дар ҳамин ҳафтаи чӣ дар Хуҷанд зиндагимон ина машқ карда, машқ карда, шояд рӯзи охир ба русӣ баромад кунем. Аҳа, яъне шумо таҷрибаи куллан забона бо забони русӣ, намоиша бо забони русӣ карданам аллакай як вақт, фикр мекунам, ки дар Бишкек доштед, як бастош русӣ буд, а, кам камак. Ҳа, кам кам буду, ҳозир мо куллан русӣ кардем. Ин ҷашнвора кай мешавад дар Федератсияи Русия? Моҳҳои ноябр ё октябр. Саломат бошед, ба шумо барори кор, сарбаланд бошед. Маъзарат, вақтатона гирифтем. Барори кор ба шумо. Хуб, раҳмат. Зинда бошед. Фаррух Воитов буданд, ҳунарманди театри Конибодом, масъули бахши таблиғотии ҳамин театр, ба қавли пиар менеҷер. Ва воқеан яке аз театрҳое аст, ки дар музофот ҳам бошад, сомонаи театр дорад, cw театр конибодом.tj занед ё дар театр, ё дар саҳифаи Google, агар кор кунад, театри Конибодом занед, ҳатман меёбед ва ворид шавед, бубинед, ки чӣ хушхабару чӣ воқеаҳо ҳаст дар он театр. Хуб, дар олами синамо ва театр чӣ хабари дигар аст? Имрӯз театри Маяковский як намоиши махсус дорад барои тамошобинои махсус, яъне намоиши пушти дарҳои баста, ва кулли ҳунармандонашам зан ҳастанд. Марҳамат, соати 6, агар имкони даромадан доред, равед ба театри Маяковский. Гурӯҳи театрии «Нигоҳи нав» имрӯз бори аввал намоишномаи Мустанад бо сабки абсурд омехта кардагӣ ҳастанд. Дар театри «Падида» соати 18 иҷро мераванд, бачаҳо, бори аввал, ва манам дар он гурӯҳ ҳастам. Бори аввал ин сабки театрӣ, ин намуди намоиш дар фазои театрии Тоҷикистон ворид шудааст ва соати 18 ва соати 19:30 ду иҷро аст. Марҳамат, пушти чойхонаи «Роҳат», театри «Падида». Қабули филмҳо ба ҷашнвораи байналмилалии «Симо», ҷашнвораи ҷумҳуриявӣ, маъзарат, ҷашнвораи ҷумҳуриявии «Симо» аз тарафи муассисаи давлатии телевизиони «Синамо» шурӯъ шудааст. Агар шумо филми мустанад доред, ба ин ҷашнвора метавонед бифиристед. Хуб, як хушхабари дигар аз кишвари ҳамсоя ҳамин аст, ки мо як филми «Чой» доштем. Барои чӣ мо мегӯям? Чун аз дӯсту аз коргардонои ҷавон аст ва яке аз дар яке аз бахшҳои ҷашнвораи байналмилалии Кан соҳиби шоҳҷоиза шудааст. Ман барои чӣ хушхабарро бо сари баланд ба шумо мерасонам? Чун ҳамин филм дар ҷашнвораи байналмилалии «Навсоз» соли гузашта дар Тоҷикистон шоҳҷоиза гирифта буд. Яъне бинандаҳои мо, ҳайати доварои мо он қадар табу завқи пасте надоранд, бовар кунед, шунавандаои азиз. Вақте ки ҳамин филми «Чой» аз Ӯзбекистон дар «Навсоз» соли гузашта шоҳҷоиза гирифт, бисёриҳо ба шубҳа нигоҳ карданд, вале мо мебинем, ки имсол аз Кан ҳамин филм шоҳҷоизаро овард. Яъне аксаран филмҳое, ки ба Кану ба Оскар роҳ меёбанд, ба ҷашнвораҳои дохилии мо, ба «Дидору» ба «Навсоз» меоянд. Фақат моро зарур аст, ки вақт ёфта барои дидани ин филмҳо биравем ва ройгон бубинем. Шарт нест, ки ба Амрикову ба Фаронса биравем. Дар ҳамин Тоҷикистон ҷашнвораҳои хуб аст ва филмҳои хуб меоянд, ки баъдан мо мебинем, ки ё аз Кану аз Оскар омад, ё ки баъди ин ҷашнвораҳо ба Кану, ба Оскар меравад. Хуб, ин чанд хабаре буд дар олами театр ва синамо ва ман бовар дорам, ки шумо вақти азизи худро дареғ надошта, гоҳ гоҳ дари театр ва дари синамосалонҳоро туқ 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 мекӯбед. 238 70 70, маро дар вақти пахши суруди мусиқӣ барои мо занг мезанед. Ман табрику таҳниятҳои шуморо навишта гирифта истодам инҷо ва номаҳое, ки дар Вайбер омода истоданд, ман дида истодам бо навбат ва албатта бо даст додани фурсат ҳатман ҳамаи онҳоро қироат мекунам. Маҳмуд, ба шумо дуруд. Инҷо вақти шунидани як суруд аст. Баъд аз шунидани суруд мо дубора ба барнома бармегардем. Дар ин мавҷ бимонед.